вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи дастуру супоришҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар марҳилаи аввали панҷшавии COVID-19 ҳамаи он тадбирҳое ки аз ҷониби ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ тавсия гардида буданд андешида буд ва ҳоло ҳам ин раванд амалӣ гардида истодааст. Бо эъдомҳои наҷибонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то имрӯз маблағҳои зиёд ҷудо гардидааст ки ин маблағҳо дар роҳи пешгирии панҷшавии вируси нави COVID-19 барои таъмини табибон бо лавозимоти муҳофизатӣ, маводҳои безараркунандаву доруворӣ ва таҷҳизоти тиббӣ сарф мешаванд. дар баробари ин чунин лавозимотҳои зарурии пешгирикунанда аз роҳи кӯмакҳои башардӯстона ва соҳибкорони ватандӯст асрар шуда истоданд ки ин ҳам пешниҳоди муассисаҳои тиббии мамлакат мегарданд. Инчунин айни замон дар назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба масъалаҳои коронавирус телефонҳои боварии 511 ва 311 таъсис дода шуданд ки ҳама рӯза шаҳрвандони зиёди мамлакат ба рақамҳои мазкур занг мезананд ва ба саволҳои хеш посух мегиранд. дар назди раёсатҳои тандурустии вилоятҳо ва марказҳои саломатии шаҳрии шаҳри Душанбе телефонҳои боварӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. дар доираи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус ҳама рӯза дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаҳои ситод оид ба андешидани чораҳои иловагӣ ҷиҳати пешгирӣ ва табобати гирифторони ин беморӣ доир гардида дар он вазъи бемории сирояти коронавируси нави COVID-19 дар мамлакат мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. мутаассифона дар ҳамин вазъи мураккаб саркардагони парокандаи гурӯҳҳои ифротии дар хориҷи кишвар қарор дошта бо идеи аз пайравони бегонапарасти худ ба ҷои ҳамоҳангӣ бо ҷомеаи башарӣ дар ростои муқовимати амаливу равонӣ алайҳи ин беморӣ ва паёмадҳои он куллан бо амалҳои баръакс яъне ташаннуҷофарии иҷтимоӣ ва интишори овозаҳои бардуруғу муғризона ба хотири тира кардани фазои афкори ҷомеа дар кишвари мо талош доранд. онҳо аз тариқи сомонаҳои иттилоотии хеш ба таври мунтазам бо баҳонаи ҳушдори мардум аз хатарҳои коронавирус нисбат ба ҳукумати кишвар тӯҳматпароканӣ мекунанд. гузашта аз ин бо мақсади нокифоя нишон додани иқдомоти ҳукумат дар самти омодагӣ барои рафти хуруҷи эҳтимолии ин беморӣ ва дар ин замина ба вуҷуд овардани норизоии иҷтимоӣ омори расмии кишвар ва вазъи карантиншудагонро ғайри қобили қабул ва таҳаммул нишон додан мехоҳанд. мо ба аҳолии мамлакат муроҷиат намуда изҳор медорем ки ба он хабару гузоришҳое ки имрӯз аз ҷониби баъзе аз онҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мешаванд ҳеҷ гаҳ бовар накунанд. чунин хабарҳои бардуруғ танҳо ба хотири тарсу ҳароси шаҳрвандон ва ба таҳлука афтодани онҳо нашр мешаванд. пас мо бояд чӣ кор кунем? ба чунин хабарҳо бовар накарда ба тавсияҳои табибон гӯш диҳем ва дар паҳлӯи онҳо бошем. дар паҳлӯи табиб будан яъне чӣ? ин ҳам риояи талаботи созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ мебошад. дар ҳамин замина аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки такя ба давлату ҳукумат кунед. бояд донист ки тарсу ҳарос метавонад инсони комилро бемор намояд. ба ҳамин хотир ҳар шахсро зарур аст ки ба ҷои дар таҳлука афтодан бо ин беморӣ мубориза барад. мубориза бо вируси COVID-19 бисёр ҳам сода аст. дастҳоро бо собун дар муддати 20 сония бишӯед ё маҳлулҳои спиртдорро истифода баред. ҳангоми сулфидан ва атса задан даҳон ва бинии худро бо оринҷаки хамида ва ё бо рӯймол пӯшед. баъд аз ин рӯймолро ба қутӣ партоед ва дастонатон хуб бишӯед. рӯятонро даст нарасонед. дар ҷойҳои серодам безарурат гашту гузор накунед. агар кардед аз ниқоби тиббӣ истифода бурда ҳангоми суҳбат 1.5 ё 2 метр фосила дошта бошед. ин амалҳо метавонанд шуморо аз беморӣ эмин нигоҳ доранд, аммо тарсу ҳарос баръакс масъулияти бадани шуморо паст хоҳад кард. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо тавсия медиҳад ки бештар китоб мутолиа намоед, ба машқи бадан машғул шавед, фарзандони худро барои озмуни фуруғи субҳи доноӣ тайёр намоед.
ин амалҳо ба шумо манфиати зиёд хоҳад дод. тибқи маълумоти ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ дар ҷаҳон ҳамасола ба ҳисоби миёна аз 350 то 450 миллион нафар ба бемории пневмония ё худ илтиҳоби шуш гирифтор шуда, аз ин шумора ба ҳисоби миёна аз 3 то 7 миллион нафар одамон мефавтанд, ки аз 1,5 то 4,5% шумораи умумии беморшудагонро ташкил медиҳад. инчунин бинобар маълумоти расмии ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ, фавт дар ҷаҳон аз ин беморӣ пас аз бемориҳои дилу рагҳо, саратон, осебу заҳролудшавӣ ҷойи чорумро ишғол менамояд. дар ҷумҳурии тоҷикистон бошад, фавт аз бемориҳои узвҳои нафаскашӣ аз ҷумла пневмония пас аз бемориҳои дилу рагҳо ва саратон дар ҷойи сеюм қарор дорад. ҳамзамон дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола аз 7000 то 16000 нафар одамон ба бемории илтиҳоби шуш гирифтор шуда, аз 130 то 650 нафар гирифторони ин беморӣ мефавтанд, ки аз 1 то 4% шумораи умумии беморшудагонро ташкил медиҳад. аз оморҳои боло хулоса кардан мумкин аст, ки новобаста аз вируси COVID-19 фавт мавҷуд буд, аммо касе дар сомонаҳои иҷтимоӣ гузорише намедод. имрӯз ки паҳншавии бемории коронавирус аст, дар самти ҳар фавте новобаста аз беморӣ гузоришҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мешаванд, ки боиси ҳароси мардум мегардад. тавре ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон борҳо дар суханрониҳои хиш таъкид мекунанд, мардуми хиратманд ва соҳибтамаддуни тоҷик рӯзҳои аз ин ҳам душвортарро паси сар намудааст ва ба азму иродаи қавии хеш ба ин беморӣ низ ғолиб хоҳад омад. ягона чизе ки айни замон аз мо шаҳрвандони мамлакат талаб карда мешавад, ин аст ки ба таҳлука дода нашуда, балки ҷиҳати пешгирии ин беморӣ гигиенаи шахсиро риоя намуда, худ ва наздиконамонро аз ин беморӣ эмин нигоҳ дорем.